Wa rahmatullohi рахи пешунӣ ҳамин чӣ ҳамин бача қорияй палвон намедунам қорияй қори нест ки эмхед яде борам хе как бародар мешиносимаш бозор дар кор мекем мақсад яҷоя грузчикӣ мекем давраҳои пеш ҳозир ҳамин дани момент таксӣ кор менам ҳамин бародар таксӣ кор мекард ҳамин пугоӣ дар ҳамин райи аэропорт мегӯянд задаст аварӣ кардааст мырдааст бачаҳои ғарманд фаҳмидӣ намедунам аги ҷои ғарманд бачаҳои ғарманд мақсад ки ҳамин гуфтанд ки ҳамин хеш табор доранд дар ҳамин магазинҳои экономаркети ҳамун одежда обув ку илтимос ҳамира суратҳоша дар ҳамун хеш таборҳои ҳамун бародарои бачаҳои ғарм ку парто мешиносанаш дамор гаёзӣ пига бояд гирифтанаш дар кор мо ҷамъ шудагием ҳамакаса пига бояд бигиремаш ҳамин галасавоёма илтимос роӣ ки ба ҳамун бародарое ки мешиносӣ пига мақсад ҷамъ шем дар ҳамин ҷа ягон гурӯҳ чӯш кунем ё ки тоҷикистон роиш кунем барое ки иҷа агар айда рӯ-се рӯз зиёд беста месӯзунанаш аловуш менан майда майдаш менан барои ҳамун ку илтимос ҳамун бародарои ғарма гап зан бачаҳора и худаш бародар аяму тарафҳои ғарм аямҷо буд мана и бародар буда хатем мақсад ки мо ба ҳамин кличкаи палвонира мешинохтем нӯми асосишане ки намедунам ҳамин кае медидемаш палвонш мегуфтем бисёр беҳад инсони хуб буд бачаи зур буд бачаи ҳамин спокойни бачаи хуб буд мақсад ҳамин рӯз аварӣ кардагиай ҳамура ку як бародаро қатиботи дар ҳамун ҷоҳо кор менен қатӣ ҳамун бародаро мақсад як ҷое ки ҷои кор бурд ку илтимос ҳамира